махсус муҳоҷирон. мақомоти шаҳр мегӯянд ба кор бигиранд, маҳдудият ворид накунанд. Бояд мову шумо хизмати ватан модар кунем. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Информатсияи нав: муҳоҷиронро дар Федератсияи Русия тавассути чӣ назорат мекунанд? Бо диққат гӯш кунед. нафарҳое ки номтон дар таҳти назорати Федератсияи Русия ҳаст ё ки нест, биданша бихоҳед фаҳмидан, яъне ки реестра дар назар дорем, номери WhatsApp да бинависонед, тафтиш мекунанд ки номи шумо дар таҳти назорати Россия ҳаст ё ки не. агар ки боша, проблемаҳотона ҳал накунед, медонед ки баъди 3 апрел депортатсия мекунанд. муҳоҷиронро дар Федератсияи Русия тавассути видеокамераҳо назорат мекунанд. муҳоҷирон дар Федератсияи Русия бисёр ба қонуншиканиҳо роҳ медиҳанд. аз ин лиҳоз тасмим гирифтанд камераҳои назоратиро зиёдтар намоянд. дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия минбаъд зиёда аз 8000 камераҳои назоратӣ, ки дар нуқтаҳои муайяни ин шаҳр насб шуданд, маҳз муҳоҷиронро назорат хоҳанд кард. ин камераҳои назоратӣ танҳо барои муҳоҷирон мебошанд. яъне ки дар шаҳри Санкт-Петербург махсусан 8000 камера сабт мешавад, ки барои назорат кардани муҳоҷирон мебошад, махсус муҳоҷирон. мақомоти шаҳр мегӯянд ҳадаф аз насби ин камераҳо дар нуқтаҳои будубоши муҳоҷирони меҳнатӣ зери назорат гирифтани рафтору кирдори шаҳрвандони хориҷӣ аст. вале бархе аз мансабдорони рус ба иқдоми мазкур зид баромада, онро поймолсозии ҳуқуқҳои фардӣ ва паст задани шаъну шарафи инсони муҳоҷирон меноманд. яъне ки раиси шӯрои Федератсияи Русия дар ҳама ҳолат бигем аз ҳуқуқи муҳоҷирон ҳифз мекуна ва ҳимоят мекуна. як вақте ки кори муҳоҷиронро манъ карда иста буданд, маҳдудиятҳо ворид доштанд, инчунин қайд карда буд ки новобаста аз миллат, нажод муҳоҷиронро корошона баҳо битанд, ба кор бигиранд, маҳдудият ворид накунанд. ва ҳамчунин барои камераҳои назоратӣ насб карданам раиси шӯро зид баромадагие ки ҳуқуқҳои муҳоҷирон мақсад поймол карда мешавад, ҳамин камераҳо насб нашаванд. вагарна дар ҳар як шаҳри Федератсияи Русия 5000-10000 камераҳои назоратӣ насб мешавад, махсус муҳоҷиронро назорат мекунанд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳен границаи Қазоқистон бирен ва биёен аз сари нав документ карда қонунӣ кор кунед. номерои ки рӯи экранда мебирояд, одамои боваринокан границаи Қазоқистон мебаранд. одамои дил пиранд бародаро. Усмон Пиров нависонда: ассалому алайкум. ҳамсари ман аз Тоҷикистон омад ва дар таможни гости гуфтааст, лек дар мигратсиони работа навишта шудааст. бояд чӣ кор кард? агар патент накунад ва баъди 3 моҳ рава, ҳеҷ чиз намешавад. вақте ки дар мигратсиони карта шумо работа қайд кардагӣ ҳастен, бояд ки патент бигиред. дар ҳолати патент нагирифтан аллакай қонуншиканӣ мешавад. яъне қонун намега ки шумо кор мекарден ё ки кор намекарден. қонун барои кормекардагиҳо работа қайд кардан гуфтагиай, барои корнамекардагиҳо гости. ҳеҷ чиз мақсад ба назар гирифта намешавад. Юсупов Рустам нависондай: тамошо кунед. ту кай туғрӣ нависана ёд мегирӣ? юрист. публикада туғрӣ нависа қаланд. қай тарав қадар туғрӣ ва мақсад китобӣ ки буфора, бира дар ягон ҷо бишин китоб бихон. иҷа публика интернет ҷои озодай. мақсад ҳар хеле ки осон бинависонӣ, ҳар қадаре ки озод гап занӣ, барои мардум фаҳмотарай. ва ту мегӣ кай ёд мегирӣ? ма ӯ чизоро ёд гирифтагие мумкин ту то охири умрта бихонӣ, ӯ чизоро ёд нагирӣ. як нафари дигар нависондае ки ака картаҳоро блок карданд. ай киҷо биёбем? чира аз куҷо биёбӣ бародари азиз? Абдуҳаким нависондай: салом Сорубон, ман соли гузашта патент доштам. пул то рӯзи буданма сипоридам. ман ҳозир дар ватанам. ҳозир равам патент сипоридан метавонам? 3 моҳ мондагиай. вақти патент гузашта, илтимос ҷавоб диҳед. ҳозир дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошӣ, пештар бепроблема баромада бошӣ. бале, метавонӣ барои айсари нам ҳуҷҷат бисупорӣ барои гирифтани патент. Аброр нависондай: акаи Сорубон, барои чӣ ҳамин баъзе одамҳо аз хизмат метарсида бошанд? камтарак равшанӣ меандохтед. ин савол бародар равшанӣ андозӣ надорад. ҳар кас фикри худша дорад дар ин мавзӯъ ва мо доимо аз мардум даъват мекунем ки бояд мову шумо хизмати ватан модар кунем.
мо шумо бояд ватани худмона ҳифз ва ҳимоят бикунем. яъне мо шумо хизмат накунем, ягон миллати дигар омада хизмат намекунад. Жалил нависондай: салом Сорумон, хуби созӣ бародар. 3:00-24 мара патент аз сабаби наспоридан ё набудани трудовой договор аннулировать карданд. 13:25 бояд ки дар хона шинам ё ягон илоҷ ҳаст. аммо 13 сентябр аннулировать шудаги боша, 13 сентябр 2025 мерай патент мегирӣ. 1 сол наметавонӣ гирифта. Назаров Идибек нависондай: салому алейкум ака. авфи муҳоҷирони депортатсия шудагӣ кай мешида бошад? маълум нест, пешниҳод шудагӣ қабул мешава намешава, ҳеҷ чиз аз мо вобастагӣ надорад, намедонем. Олимов нависондай: салому алейкум. госчидромадагӣ патент карданиям, бояд чӣ кор кунам? госчидромадагӣ бошӣ, патент кардан наметавонӣ. мигратсиони картаи работа мегирифтӣ, баъдан метавонистӣ ки патент бикунӣ. Алишер нависондай: ассалому алейкум акаи Сорбон. падарам гражданини Россия. ман метавонам 3 сола супорам. пешакӣ раҳмат. ба воситаи падар бале основания шида метавонам. мисол месупорем, баъдан боз паспорти российский намесупорем баъди он. Пут добра нависондай: салом бародар. ба основания уведомлений патента продлит кардан мешавад? ба основанияи уведомлений чӣ бародар? уведомлен трудовой договор дар назар дорӣ? ту савола дуруст бинавис, яъне ки ту трудовой договор дошта бошӣ, агар ба основанияи ана метавонӣ ки патента продлит кунӣ. бегузаштани граница яъне дар назар дорем. то 3 маротибара иҷозат ҳастай. Орипов нависондай: ассалому алейкум ака. ман Москва мерам, нав омадам. ҳозир бурам ҳеҷ кор намекунад. мо дина дар видеои фурудгоҳи Шереметова мондем, чӣ хеле вазъият ва шумо худтон хулосатона бибурорен. ман мисол намегӯм ки 100% бурен ё намегӯм ки безебай нарен. ҳар кас ақл дора, худтон фикр кунен, худтон ба чашмтон дидестен. як нафари дигар нависондай ки ассалому алейкум акаи Сорумон. раҳмат, видеотона мебинем, хела миннатдор ака. зиндаву сарбаланд бошӣ бародар. морам кӯшиш мекунем ки баҳри шумо тез видеоҳо кунем, шуморо аз ҳама чиз сари вақт огоҳ бикунем. саволотона дар комментария бинависонен. хоҳиш мекунам саволои такрорӣ кам бинависонен. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. зиндаву сарбаланд бошед.